Ассалому алайкум, ҷамоати мавлои замон, ё ҳали мадад, бародарон ва хоҳарони азиз ва подписчикони беҳтарин. Хай, шумо худтона медонед, мо бозӣ дорем. Инак бозии мо муайян шуд. 20 июни 2021, 20:00 дар канали Памир ТВ иншоаллоҳ бозии мо баргузор мегардад. Касоне ки билет харидагӣ нестай, бародаро, бидроен, билет ҳолама ҳастай, то 20 числа успеть мекунед иншоаллоҳ. Нархи билети мо 1000 рубл, общий количествои мо 1500 дона, общий призаи мо 63 штук. Главный приза фақат мегум шумода, остальные майдачайда. Главный призаи мо дута мошин, мошин Opel Astra G, дуюм мошин Ford Focus, iPhone 12, iPhone 11, як охиронаш гӯсфанди ништякай. Баъд дальше сум мондагим, разный телефон мондагиму, велик мондагиму, бо арчи, короче, майда чайда мондагим. Хай, самый главный амину. Хай, баъд худтон намедроед, подписаться бикунен, история бикунен, поделиться бикунен, призоро худтона тамошо кунен, фаромӯш накунен. Бо мегум, 20-и 06-и 2021, 20:00 дар канали Памир ТВ иншоаллоҳ бозии мо, розыгрыши мо мешавад. Хай, дига ай шумо фақат зависит мекунад. Ин бозӣ барои хоҳишмандон, не балки барое ки хитона маҷбур мекунанду бо ай қафо ақорачап мекунанд. Не, ин бозӣ барои аму одамое ки хоҳишманд ҳастанд. Хай, дальше больше ман лишний гап намезанам. Призо ҳама чӣ ҳастанд, касоне да интересовать мекунад, да Памир ТВ бидроянд, ҳама чӣ ҳастай. Касоне ки поддержка мекунад, до сих пор поддержка мекунанд, ваёда раҳмати калон, раҳмати калон. Хай, дальше больше ма шумо да удачи хоҳиш мекунем. Памир ТВ ҳама вақт ба пеш, ба пеш. Руслан ҳама вақт шумо қатъе. Бидроед, мара дастгирӣ кунед, чисто по-братски. Худоҳофиз, ё ҳали мадад.